ҳамон домло баъзеҳо баъд аз масалан маитро мондан сари маит рафта сура мехонданд ё син мехонданд ё ин ки ҳамин қабрҳои баланде ки барои шумо ки чандин соли умратонро дар Саудӣ гузарондед ва дидед ки масалан қабрҳо мисли қабрҳои тоҷикона нест дар он ҷо қабрҳои оддиву вақте ки шумо масалан дар ин мавзӯъҳо суҳбат мекардед медидед ки мардум ина қабул карда дигар мешуданд ё ин ки ана ҳамон одатҳо мисли одатҳои пеш боқӣ мемонд? ғолибан ҳамон одамҳои бенамоз сангу чизаро мемонданд, лекин одамҳои намозхон риоя мекарданд ба қадри имкон ва худи ҳукумат ҳам чӣ мекард? Тарғиб мекард ки қабрҳо содда боша. Масалан ман қабри бобома медонам, ҳам ту қабри лой ҳаст дар болош, тамом ҳичи нест, камакак санам аст, дига ҳичи нест. ва ин хел қабрҳо дар қабристони мо ва дар дигар қабристониҳо ҳам зиёд буд. фақат ин баъзе қабрҳои нав аз Русия дида омадан, аз куҷое дида омадан, кам кам мекардан. баъд солҳои охир аз ҳамин қабристони масҷиди Сурх дарои дигар дасти чап ҳамаш қабрҳои якхела, фақат як санами лоин буд, тамом. ягон касе иҷозат намедоданд ки сағона мегӯд ҳамхел чизо кунанд. ин тараф хуб шуда буд. ва ин маъракаҳои мардум фақат маъракаҳои мурда нест, маъракаҳои тӯй, писартӯӣ, никоҳ, ақиқа, ин чизоям буд. ино воқеан минбари даъват буд. маъмул буд масалан ақиқа кардан ё ин ки тӯи суннатӣ кардан бо тариқи шаръӣ ё ин ки бале он вақто буд. мақсад никоҳҳо тӯёи исломӣ мешуд, дар тӯи панду насиҳат мегуфтем, дар маъракаҳо бо микрофон, дар баъзе маъракаҳо дар баъзеш бе микрофон баромад мекардем. мардуми зиёд ҳам ҷамъ меомаданд дар маъракаҳо.